духонагаи фурӯшӣ бо таъмири зебову замонавӣ ки баъд аз таъмир ягон кас зиндаи кардагинес хона нав пачка мебошад ва як хубии дигар дорад ки яксола кафолат дода мешавад ба сантехникиву электрикӣ мабодо агар вайрон шавад омада ройгон бесум соз мекунанд. Дӯстони азиз, варианти беҳтарин мебошад. То охира тамошо кунед. Ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад. аз ин тараф гардиши фабрика ва роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳия Рӯдакӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. дар бино лифт ҳаст, лекин оли сар надодагианша ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. инҷо ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳамом. ҳоҷатхонаву ҳамом разделӣ мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир камтар пас нархи хонаро эълон мекунем. духонага кардагиан бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест. дар наздикии хона мактаб, масҷид, боғча, коллеҷ, бозорчаҳо бо транспортам умуман мушкилӣ нест. дӯстони азиз, тирезаҳои хона бошад, тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. хона дар ноҳия Рӯдакӣ гардиши Ленинграда ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, нархаш бошад 509 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 1455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷоӣ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз,